салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Ди Mobile. Дар ин канал шумо агар якумин маётоба бошед, дар ин канал ҳар ҳафта видеоҳои нав, абзорҳои нав ба смартфонҳои нав мебарояд. имрӯза абзори мо ба смартфони арзон, бо қувват ва бо батареяи калон дорад. Ин Realme C25s мебошад. S ин скорост гуфтани гап. ин смартфон процессори мощни дорад, барои ҳамин тез кор мекунад. дар бораи процессораш ман дар давоми видео гуфта мегузарам. ин смартфонро харида метавонед бо нархи арзон ва бо гарантия дар сайти tiftrender.ru. спонсори ин видео ҳам ҳамин магазин мебошад. доставкаашон ба тамом мерасия бо нархи арзон ва бо гарантия. ссилка дар описание. мо диданро сар мекунем аз комплектатсияш. дар комплектатсияш блок питания, мощный блок питания ба 18 Вт дорад, кабел USB Type-C, скрипка, документация ва чихол дорад. компания Realme молодци, ба ҳамаи смартфонҳояш чихол мемонад. ва бо як бонусаш аст ки ин дар рӯи экран пленка мебиёд. ин беҳтарин як плюси ин компания аст. дизайнаш бошад, ин корпус матовый пластик мебошад. дар корпусаш изҳои даст намемонад. ин беҳтарин аст. бо дар корпус рахҳои бисёр аст ва номи компания ҷой дода шудааст. ин бисёр аҷоиб менамуд. сканери отпечатки пальцаш дар қафои смартфон ҷой дода шудааст. шумо гуфтед то мумкин ин аллакай дизайн кӯда шуд гуфта, лекин агар ин сканер дар ёни смартфон ё дар экрани смартфон мебуд, ин аллакай нархи ин смартфон дигар мешуд, қимматтар мешуд. бо дисплеи ин смартфон LDC мебошад. размераш 16.5 дюйм. разрешенияш бошад 1600 ба 720 пиксел. плотность пикселаш 270 ppi мебошад. частотааш бошад ба 60 Гц. ин экран монанди амалияи дисплей яркости баланд дорад ва функсияи ҳимояи чашмро дорад. системаш бошад, ин смартфон бо Android 11 кор мекунад ва бо обложкаи Realme UI 2.0 кор мекунад. процессори ин смартфон 8-ядрови MediaTek Helio G85 мебошад. ин процессор мощный ба ин нархи смартфон. бо ин процессор бозиҳоро бо качестве баланд боз карда метавонед. видеоускорителаш Mali G52 мебошад. ин смартфонро мебаронанд бо памяти 4x64, 4x128 ва флеш-карта мегирад то объёми 256 ГБ. бо як плюси дигараш аст ки ин смартфон NFC дорад. ин як плюси дигараш аст. камераш бошад, дар қафои смартфон 3 модул камера дорад. основнояш ба 48 мегапиксел. ин съёмка мекунад Full HD 60 кадр секундаш ба. фронтальни камераш бошад дигар 8 мегапиксел. ин съёмка мекунад Full HD 30 кадр секундаш ба. батареяш бошад, батареяи ин смартфон 6000 мАч мебошад. барои ҳамин ин смартфон ғавсияш ба 9.6 мм ғавс шудагӣ. весаш бошад 200 грамм. заряди ин телефон мерасад бемалол 2 рӯз. хулоса дӯстон, ин смартфон ба пули худаш бемалол меарзад, гоҳи мам хато намекунем, барои он ки процессори мощни дорад Helio G85. дуюмаш ин батареяи калон дорад ба 6000 мАч. сеюмаш функсияи бистрая зарядка дорад ва блок питания ба 18 Вт дорад. дӯстон, дар канали мо ҳар ҳафта видеоҳои нав мебарояд. барои ҳамин ба канал обуна мешавем ва яке аз смартфонҳои беҳтаринро ба худамо интихоб мекунем. хайр дӯстон, то дигар видеоҳои нав.